Сотворил статуи замечательной девушки, женщины, да? Да, и он получил, ну, смысл какой? То, что ты слепишь, администрация питает в отношении большие надежды, да? В итоге банально в своей сфере. Именно это отношение к студентам оказалось в итоге, вот они просто ее профессиональными знаниями, нет, оказалось, что есть. Она все показывает по определенным требованиям. И мы еще в отношениях с людьми демонстрируем показатель эмоционального. Кто такой Пигмалион? Напомните? Пигмалион, Галатея. Помните, да, эти из мифов? Поднимите руку. Кто? Заман ҳамоҳангсози барномаи ки аз тарафи иттиҳоди Аврупо маблағгузорӣ мебошад ва ин лоиҳа оид ба ҳуқуқҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии маҳкумшудагон ба собиқ маҳкумшудагон дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ин лоиҳа аз тарафи DV International амалӣ мегардад ва соли ҷорӣ аз феврали соли мазкур амалӣ мешавад. Асосан он дар муассисаи ислоҳии шаҳри Норак ва дигар боз 4 шаҳри дигар амалӣ мешавад. Мақсади ин лоиҳа васеъ намудани дастрасӣ ба имкониятҳои маърифатнокӣ, яъне имкониятҳои омӯзишӣ мебошад, махсусан барои занон. Дар доираи ин лоиҳа фикрам 16 курси касбӣ барои занон дар муассисаи ислоҳии шаҳри Норак гузаронида мешавад.